дар доираи эълон кардани солҳои рушди деҳот, савҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ифтитоҳи хатсайри нави савҳӣ душанбе ромид арху. кӯҳҳои зебо, кӯҳҳои сарбафалак. боздиди масъулин аз хизматрасониҳои сайёҳӣ. кӯҳгардӣ яке аз омили рушди туризм. дарёро бинед чӣ қадар шамоли форам дорад, шамоли салқин аст. маконе ки барои иштирокчиёни чорабинӣ хотироти хубе буд. хеле фарқияти зиёд дорад. ҷолибияти чорабинии мазкур ҳоло дар пеши садаст. бозиҳои шабховари варзишӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ. хатсайр бори аввал аст. лаҳзаҳои ниҳоят хотирмон. ин ҳамаро танҳо дар барномаи махсуси омода кардаи мо метавон дид. дар телевизиони душанбе интизор бошед.